Қурбони шумо. Хиҷолатманд сози пеши худ садбаргу райҳонро, хиҷолатманд сози пеши худ садбаргу райҳонро, кунӣ шарманда бо ҳусни расои худ гулистонро. Ба ин ҳусни худодода ту менозиву меболӣ, ки дар оғӯш дори рӯди заррини зарафшонро. Сари санги ту мақсум шеъри ҷонбахшои худ мегуфт, санги ту мақсум шеъри ҷонбахшои худ мегуфт, ситоиш менамуд чун қаъбаи мақсуд каздонро. Зубайдуллоҳ сафири сулҳ буданро зи ту омӯхт, Зубайдуллоҳ сафири сулҳ буданро зи ту омӯхт, шиносонад ба мардум кӯча кӯча Тоҷикистонро. Гиёҳи дорувори ту ба садҳо дард дармон аст, бақои тоза бахшад обу хокат умри инсонро. Ба таърихи кӯҳан зеби кӯҳистон гаштаи имрӯз, намуди ҳеҷ то имрӯз бас масҷиду айвонро. Ба шавқи дилгузар бинмоям аз пули Саид Олим, ба шавқи дилгузар бинмоям аз пули Саид Олим, ба чашми дил бубинам чеҳраи зебои ёронро. Маконе беҳтар аз зебоиҳои ҷӯи боло нест, маконе беҳтар аз зебоиҳои ҷӯи боло нест, гузар созам гулистонро ва бинам боғу бӯстонро. Дар инҷо кеҳтару меҳтар дили бекинае дорад, дар инҷо кеҳтару беҳтар дили бекинае дорад, ба дида тӯтиё созанд гарди пои меҳмонро. Инам дидодед ми? Кане Мулломир Шоев як қарсак нетон. 50 бадарамани каздон мане. Дар каздонам мардуми каздон меҳмондаст дар ҳамиям. Ина 50 бадарамане 50 кас неки худо мегӯем ки 100 солаги тома 100 табақат мешавад бедои меҳмонӣ шинад. Дар ин кеҳтару меҳтар ама маънои хурду калонда, акн бо баъзе ҷо ки баъзе қофия тӯғ намебад, аммо чӣ мекунем? Дар ин ҷо кеҳтар дили бекинае дорад, ба дида тӯтиё созанд гарди пои меҳмонро. Гузар аз ағбаи каздон бубинӣ лӯриёнро ҳам, зи ҳавзи бетагу аз шаршара роҳат расад ҷонро. Набӣ пазмони зебоии беҳамтои каздон аст, ҳаме хонӣ ба сӯи худ ту мурғони ғазалхонро. Ина бинед, ин мурғ чӣ? Аз Панҷакин биромаданд Самарқанд, Воҷиб Собиров ина гузашта омаданд. Як қарзак кунед. Қадри дӯстона ҳар ки медонад. Ин 300 километри ман чи аст? 6000 километр омадам. Бо як чиза фаромӯш накунед. Не, як чиза фаромӯш накунед. Медонед барои чӣ? Охи авлод да. Манам анекдот решем. Ам Москва 8000 километр Мулломир Шоев қад рафта зиёрат кардем. Ин як Тоюҷон Ҷӯраев ҳастанд. Як қарсак не ба ифтихорашон. Яке аз шогирдони устод Абдулшо ва Ҷӯрабек Муродов. Устод Ҷӯрабек омаданд, ҳама гумон кард ки инҷа чӣ гап? Дар баршон ту симтиёдӣ гӯед, яке Шаҳриёрро дид, як Тоюҷон Ҷӯраев. Аз ин баъд ки устод Ҷӯрабек Муродов ҳам хоки симти ҳар ҷамъиё дар баршон ҷамъ кард. Ман ҳозир шумо як шеъри бақувват менависам, гуфтам, акун дига вақт менависам. Бед барои чӣ, Мулломир Шоев? Барои он ки ман ба гуфтам ки устод Мақсудалӣ Маҳмадалӣ бародари мо, акои бузурги мо, гуфтам ман 55 мадар омадам, додарҷон Мулломир 50 ба. Ҳисоб кун ки 5 да фарқ намекунад. Ҳисоб кунед ки манам ҳамсоли шумо. Имрӯз шеърнависӣ бас, рӯзи бегоҳ шуд шеър Фейсбук чӣ бада нависӣ? Ман гуфтам вақт аст, гуфтам ки рафта шеъри мана мехонӣ, як мисрашо иваз мекунӣ, ба Фейсбук мемонӣ анори худат. Ин шери во шумо ман договор кардам. Шумо якумаша мехонед, ман дуюмаша. Ина договор ҳамин хел табудум ҷаба. Ба 50 расиди дӯсти ҷонӣ, ҳумоюн бошадат ин навҷавонӣ, дуогӯи ту бошад ҳамдилонат, ба 50-и дигар ҳамчун бимонӣ. Набинӣ дарду ғамро дар ду олам, пас аз 100 давлати пирӣ биронӣ. Чу ҳасти марди бо фарҳанги пурдон, чунин доно бимонӣ ҷовидонӣ. Туро бо ханда биниму табассум, ба шодӣ бошиву бо шодмонӣ. Саховатпешаиву бо вафое, ҳаме бинем мудом бо меҳрубонӣ. Муборак эй бародар рӯзи мавлуд, ту ҷони одами ширинзабонӣ. Саногӯяд ҳамин мардуми инҷо, махсусанӣ нестам ки ман гуфтам иваз мекунам акуҷони кас. Саногӯяд ҳамин мардуми инҷо, аё мулломири кони маонӣ. Як барои кони маонӣ як қарса кунед. Худо кунад ки ако 100 солагитона мо ҳама каса бимонем, ягон каса ҳамин ҷамъият парешон нашавад. Худо ёратон. Алиҷон, ин хеле дӯстои қимати қадрдона ҳар ки надорад. Кадом вақте дар ҳамин ҷо як маърака мешавад, як шабнишинӣ мешавад, ман худам адонам боҷам мегӯяд ки бега биё як пиёла чой гирем, э мегӯм я остановка намерам, хушам не. 300 километр тамоми маърака биён. Қурбони он танам ки дилаш бо забон якест, ҷонам фидои одаме, ҷони одам аст. Хуш омадед, акои азиз, хуш омадед. Барои шоири миллат як қарси баланд аз дунгарӣ аз дигаре. Хуш омадед, акои азиз, нури дида унҷа бизанед. Дӯстони азиз, мутриб ба сухана метиҳем ки як дусе суруди рақсӣ мехонанд, баъд давоми корро мебинем. Сухан бас, сухан бисёр доно андаке гӯ, якеро 100 магӯ, 100-ро яке гӯ. Мутрибо, мутриби азиз, хӯрдан акун фақат хуни ман ба шаб мехӯред, бо бас аст. Марҳамат, шӯхӣ мекунам. Барои мутриби азиз, барои Воҷибҷони азиз. Воҷибҷон, шумо ку дӯст ки қадри ёри ҳамдам донад, ку ғамзаде ки қимати ғам донад. Одам зи куҷост, хоки одам зи куҷост, одам бошад ки қадри одам донад. Устод мегуфтанд ки соҳиб мегуфтанд ки агар ба ҳар ду ҷаҳон ман нафас гирам бедӯст, маро зи ҳар ду ҷаҳон ҳосил он нафас набувад. Баъд устодое гуфтанд ки маро гӯянд ахтар гир аз боми фалак бедӯст, бигирад гар тамоми халқи олам, ман намегирам. Барои Воҷибҷон Собиров сурудҳои рақси барои ҷавонон. Гап нест, ташаккур.